Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Если вам нужно уехать из Москвы в Санкт-Петербург или из Санкт-Петербурга в любые города России, звоните по номеру телефона, который видите на своих экранах. Также вы можете отправлять свои посылки в любые города России. Ваши посылки доедут за короткие сроки. Дома шаҳри Москва ба Санкт-Петербурга ё ки аз Санкт-Петербург ба любой тарафҳои шаҳрҳои Россия рафтанияй, муроҷиат кунед дар номерҳои болои экран. Бародаро соҳу саломат ба мошинои комфортный мебаранд, то ҷои маконатонам мерасонанд. Ё ки шумо ягон посылка равон карданӣ бошед, дар номерҳои болои экран муроҷиат кунед. Ин бародаро меён, аз даҳани дари хонатон посылкатонро мегиранд, то ҷою маконатонро мебаранд, мерасонанд бе ягон дефект.